Ёдам шеърҳои бисёре ҳасту ин ба қариби рӯзи модарон буд. Як шеър дар ёдам аст, ки модарам, дар рӯзи идат ман чиро савғо кунам? Гар тӯҳфае бинмоям, бигардад нопадид, дастаи гулро фиристонам, бигардад зуд хазон. Пас баҳри ту тӯҳфа менмоям ин шеъри худ. Дар иди алифбо ман ҳарфи ше будам. Ба ман ҳарфи ше додан. Ин шеъри ман: шер зуртарин ҳайвон аст, шоҳи дарандагон аст. Олуча, гули бодом, ман духтараки додом, додом шита чой хӯрад, ман чойрезаки додом. Амина, ба фикрам, аз ҳама беҳтарин. Ангури мо ширин аст, қанду асал барин аст. Ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам, бар ватани худамон посбон мешавам. Ёли аспи самандам, шона занам ба ҳар дам. Аз китоби алифбо бошад, фарқ надорад. Не, ба хотирам ягон чизе нест. Дар ёдам дорам ягон шеъре. Шеъри муаллим меҳрубон. Метавонед? Наметавонам. Муаллим меҳрубон, меҳратон дар дили ҷон, лафзи ширини равон мо аз шумо омӯхтем, ба ҳар савол ҷавобро, донистани ҳисобро, ҳам хондани китобро мо аз шумо омӯхтем. Ман алифбо мехонам, буро буро мехонам. Ҳамин ду мисраш дар хотирам аст, айёми кӯдакӣ. Месароям сулҳро дар сози сулҳ, то шавад дунё пур аз овози сулҳ.